кӯчагӣ пацани хулиган фарқ надора ҳамсоя хеша тавор чӣ меган шабу шаб да кӯча да мактаб да бозор идеал барои ма хулиганоа едизор соло давидестай мамашка насиҳат дора лега пош беқадре вақте ки тани сиҳат дора мо то чиза ай даст натем ба қадраш нарасем 2016 омад рӯзи сияҳе ва модарай дастоду модари ма тарки дунё кард бовар ки бе модари дунёи мара сиё кард бепадар куне бача беоча сағира мемона касе ки беоча ҳаи дардааму медона беоча ҳамаи бача шикаста қоматай беоча касе ки ҳастай ҳамдарди кароматай оча мағзи початай оча қуввати дилтай ойлат ангуштарини доча боша нигинтай часутам бихона ҳай баъди ойла мереза баъди оча ина чоракаи ма хона гиреза даташ да ғариби якташ дига хона да ҳичка надора кору парво маи ёвора да 3 сол гузашта падар зани навовард узанша зана гуфта бача тира ёдовард рафтори падар дигашид падар ай сар зинда шид гӯё ки аспи нав гирифта тори зинда шишт ҳар вақте падар занак мегуфт мара мекадалам да ёд мезадо чаи шабу рӯз мегуфта галам бад гапои моҳин дар қатъи ман нагирифт уғри ранге ки ай хона сирам када бидан маҷбурӣ леки афсӯс падар гапои ма да бовар надошта боло бида гуда гапи моҳиндар хулоса да як хона рост наёмадам муқати бад билет гирифтам русуи ғарибӣ солоҳ дар азоб ойликам пастарине кош боша як бародаре ки ченда даста гиране ки ҳама чӣ дига шид ба гузашти вақта сабр пайдо шид суму санг бад морам шидем ба қадр пеши якда якда ҷое да боло гузар неки бовар ки ягон чӣ наметовад да назар кошки очаҷон ма бошам ӯ бачаи камбағалат дичи набошад ту бошӣ ки сармонам дар бағалат Dushanbe Production. бугӯ ягон сабабе ки маиша маст наёб мара ором кета корша ба даст наёб нареза хунита нареза ашки очаҳомон ятш пишти беморхона ва ятш пишти зиндон бугӯ ягон сабаб ягон направданӣ бугӯ ягон чӣ ҷонта бихар бе наказани шидак туи хостат фата чизе ки кади сухан дихтан абди чӣ дар кор бид орзуҳои мара сухтан бугӯ ягон чӣ гирия ёрдамат наметавалло ма чӣ хес сар мебардорам пеши хеши авлод бугӯ ягон чӣ хабнаки я бора мешам нерви чӣ дар корай хишругин чӣ барои шифонери мада номус арӯз зани ҳарӯз дар кор мада зане дар ҳаёт бидориша дӯст дар кор хунита дака ҷорех дихтари тиқати ки грех ҷавоб дае ҳаром хабнака истода да бех мара асаби наке да ман асос қасобта ки сӯзон вақти тира ки ай ма мегири қасоста проста гапзата оста ма мефаҳмум одаму проста буроро воста ма яке мебахшам одамгарӣ нахоҳӣ бахшидан ма то хоната мебинӣ ай мӯи сарат кашидан ма пеши ёчат да отат да пеши авлода нишон метум шарманда ворчи бидани аволта гапза охирон шанс ай ма да ҳама шафамон арӯса хапа хомӯш бада чашми гирён дили бача да чизе рафтасе мекунаист бо ай забони худи шинидан мехоҳа берист да забони арӯсак чизе нестай ба ҷуз лола мехоҳ заҳри мор ба ҷо ёби никоҳ да пиёла бача сараш вайрон арӯз тарсон монда охирон сухан нагуфта разадай хона бромад ма баъди як соат миём боши тайёр ё ки меги ҳамаша ё мери шармандавор хишрӯ бика фикр таки шанси дуюм надорӣ сарвайрон боромад пивавар дорӣ баъди як соат омад ҳуи кадари хонара дихта да либоси арӯсии пари хун хоҳаҷон боромад ай танда даст телефон да запис бача болои мурда да шишта ҷиқит плея марам туй мехостам не ки қадита не марам зани дӯстдор шида метонистам не ки ба дига касак марам нағзида дошту марам ишқ доштам афсӯс ки марам ба ӯ нарасидам туи и рӯзи хирсандиае не ки мара рӯзи хирсандим ба дигару рақам ҳам ба тира ҳам ба ишқи хидмат касера ки рӯзи хирсандиш ба дигару рақам бошад и дунё ҷои ӯ нест умедворам баъди ман зани мехостатам мара бахш и тақдири пасти ма
غریبی رفتنی مرا очам намехост неки вақти рафтан да ба чашми тар доам дод роҳи сафед ғарибӣ рафтани мара падар намехост неки вақти рафтан да натонист бигӯ бачам нара бес маҷбуршон карда буд ҳаёт маҷбуршон карда буд қарз ки бача еркашона ғарибӣ роҳӣ кардам ба даст бача номӯз ки падару модар муҳтоҷай хам наки саршон пеши ҳамсоя хеши таборда гапи наметонам бефарашидам қафомон кор западлонеста кор ки хоҳараки қафомон ай дарс надора либос даромади падар халосуми квартира орду руған зинда бадан асос самиқа чизай дастиш мияка дастай муй сафеде чабос фаромӯш наки мазаи шири сафеде ки дода буд модаре ки имрӯз муҳтоҷи ту ай хоҳар дар фикри либос дар дасти ту букати гулай барои хирсандии ки ба кадом пул гул харидӣ нахот хандаи арӯс боло бошай гирьяи хоҳар да очае ки ноилоҷ роид карди ҷигараш сӯхтак чашми хираю дар зикртай ҳамсоя да сӯзан намондаш давона барои ҳамин ноилоҷ битира ғарибӣ роӣ кард барои басу муҳтоҷ бишон даётай ҳаму оча даётай шаб бедориш даётай шарманда шидан дар вақти хостагориш надоданаш келин барои ту зан мекоф барои дикрчаи хоскори равира мусу мекоф ту беномӯз хона да хоб удари ҳамсоя задай пишти ту да бади ҳамсояҳора музад э бача номус дорӣ ё не инсон ҳасти ё не мусафедат ба як пенсия чанд хахиронашон ту қатию сука романтический ужин ресторанда да ёд наёмад очай шурбо да нуни кок реза кун ки пои афкори гурдаи дарман дора бечора ӯ да табоба дар корай то кай балата печонашон ту хато мекунӣ кайфа арӯста қафомон ту дар шаҳри бегонаи камтар аксон та қафомон барори кори ту ай дуои ю мусафедай ту чи одами пастиву ӯ бояд ба умедай хаки дора дига ғайри ту духтари синфи чор умедию ташна лаб ту ие бача мисли чо сумроӣ накадию ябора аллахон шид ки бачам гуштаву бекора гуфта саргардон шидӣ на шаш моҳ шидай ту фақат далома созу мочаву боши сай мактаби хоҳару дами созашон ту кайф ку майли сумар ту худут ёфтагии падарка ки арӯседа чанд соло хостагии неки фаромӯш наку очата шав гӯш нахоҳ мекна ки саҳар хоҳарут пешай дар сави хурда рава ту кор ку маиб карда хитасон та падарка харто маиб шавид қатитай то ҳаму чунду ки фахр маиб шиди миёй бо ҳаму модар мекна табоба фикри шарманда шави барои ту намекна тамоман румолак да пеши шишта дар бозор барои ту падари болоаш аст марди кор барои ту ичи ҳаётай модар гадоти хурда хоба пӯш маънои ҳаёта дами боша хубуш хитакаш مجبور کرد بهترین سبت موسیقی استودیوی فری بویز ما هر دمان بای دادم ما ترت ناموستا نکی ما هایلا ماشیقم نکندم نخون و پوستا مرا نامر نگو دواده دادم صدیقم خاطیره دزابو متاه دوست داشته سابقم افسوس که تقدیری من نداشته پیرو حیات داری عهد بستیم ده شکستی پیمانه گلی ده دستی ما بده ده نظر تفخار میدانی مرا یک سوال غمم مته تا حال نخوام دوست بدارم با همو قهرام بدن چی با دل نمیمونه ای پشی چشمم بردن دی چی نمودی سیاته چاکدن من نمیدانم آبی چشمم میرزه خدمت داشتن نمیتونم رشک میخواد درونه نکی خب خاموشم چی با هیچیش نمیگم وقت ده رو پروشم زنم حقارت کنم تا دیلم خنک شیدن آخی فایده نداره بیل بناز بپوشه داره шишти партаи пешда салони танировка дилта ёфта грозиши диққатиш рафти тусовка ма ҳайронам ту чӣ диди даи раҳи фасод танфурӯшира гирифти бау чеҳраи фасон хидда ҳайф кади сука пеши марди номард дига ба кадом номус бугумта дубора баргардидов мо якҷо бишем мора механда мардам байни раҳмонде мардамоне сабзи немуғзардам кукади яй хотирам рас шотои точнара чихе тарбия мекини бач бачиам дочкара ина мара майта мерам мали хайто дидор рост мегӯя ёти хетай дига надорам кор беурам сад бифамонам намекунад фоида тира ӯшид ка
ҷашолай мардакои сумдори бойда ҳар шаб хати ҳар каси миёви харидор та чӣ хеле даре бугума адресои ҷои корта мехом овоза кунам ман насибаки буданта фикри тера накунам бо мекунам фикри кӯдакта намехом ай пишти ту бардошта натона сарша ай чо медона оча живой ба живой ҳарша тош метатан сполда ба формаҳои стринг ҳар шаб келини ҳар кас аруси беқалинг вақтиш да мара партофти барои соҳиби сечка аҳози баки мада 95 бечика боло шава аю одаме ки ту орзуша доштива барои ушидайра парт дарешак гили даст ба даст ҳайфа ёб додан ҳайфи дили чок додан ҳайфи ишқи пок додан бар саги хонаи дига кас ҳайфай нон додан ҳайфи хуни дил додан ҳайфи устуғон додан ҳайфи умри ҷавон додан ба ишқи намеарза қасам қатитам то гура лек ба ту намераса и дили пури ишқам шид хонаи ғаму кина моҳ рӯи ма рӯи моҳ татай чодар дига кас бина ма хидма кардам ҳайф ба чӣ хе накунам кайф ма чӣ хе назанам ма хидма кардам ҳайф ба чӣ хе накунам кайф ма чӣ хе дарнатам натури ҳайфи ма ҳайфи умри ҷавонам шаҳроми бенасибам ба умеди хазонам мегум дари дил та ҳуй ки меги безор кадӣ ҳуй ки туфкада дар дили ҳаромат барам абадӣ барои дабадам задӣ барои бовар накардӣ ишқи пок ма дили чок ма умеди зинда ба хок ма барои дилгирам кардӣ барои рафтан абадӣ мон хинакунами дили дар оташи ғам сухтара мон бугум гапҳои дил мани дастои неи ҳаром ки калонат карда пеши ки ба фата бади салом нигоҳамо кадема кайфа шӯи текна мехоҳӣ ма ғамнатам ҳаёти хушрӯбина шаҳром чӣ мехости тақдир комсу мерава хидат зинда ҳайфи орзуҳот ки таги хок мерава неки тудам якчи ҳайфай таҳо моҳ рӯи ма ҳайфи рӯи моҳ ба ӯ дили сиёҳ барои дабадам задӣ барои бовар накардӣ ишқи пок ма дили чок ма умеди зинда ба хок ма барои дилгирам кардӣ барои рафтан абадӣ мон хинакунами дили дар оташи ғам сухтара мон бугум гапҳои дил мани дастои неи ҳаром ки калонат карда пеши ки ба фата бади салом нигоҳамо кадема кайфа шӯи текна мехоҳӣ ма ғамнатам ҳаёти хушрӯбина Free Boys Records Dushanbe Production ҳабдаҳами март 2020 озера дили ма дида ки интихоб карда камера аммо интихоб кардаш дар аввал духтари соз буд 1.5 сол лайқафош фақат кори ӯ ноз буд 1.5 сол фақат ма дил кофтам дил ёфтам ай ман набуд дуконш пеши чашми мада тофтан бофтако кӯлакоша дила канда кӯкоша дила девона мекард мешид мебурдиш кӯктошам тамоми кора кардам намешидак дилором барои ҷавобиҳо надодани дилором ситораи осмон намехост меовардум моҳтобаҳо мегуфт посбонаш мешидам то хестан вақти хобда душид раҳои мо ма тиҷорат ба турсия ау туия паш федератсияи русия ма хилма гуфтам субҳон шанса ай даст нате интихоб кардӣ биқаб то охират сар нате марам паридум москва ма ёфтам номероша ёфтам шаҳру кӯчаша то адреси метроша дилором розигӣ дод хишручай ма розӣ шид боқӣ мондаи ҳаётам дига ранги бозӣ шид телефон алоча бихе бира хонашон ҳозӣ миллион биган қалинга беат кас бишен розӣ илтимос оча ҷон бихе бо яке накини дер ки субҳони то оча беру ай ҷонаш меша сен маманя рафта аюси ҷавоби неовард сар дуракай мекафа бля тақдири номард маманя хай хонаи дихтай камтар нозора илтимос я бори дига бира дар
бари боз дорам розӣ кардам маманяра ки равадиим бора бесаброна интизорам дилам тита пора афсӯс ҷавоби дим хостгорирам будаград ҳамунчен маълум шид ки насиби ман набудак намешид кунем бас барой ки будранги нафас хонашро зина будай чақчақ накашидем дастили бечорама ба умед мекардам яки меша хидман ба умед карда ки ҳама чи ай пешай рӯзи дароз чақчақ қалоҷону ҷигарам дар чиво амуда шидам дилбаставу дилгарм ки беу хиёле мекунам дига нестай ҳаёт ғайри аму дига ягон одам намият даёд яке як рӯз мегарда нагла мега ки субҳон агар тони ёди мара ай дилу дӯстмон мега дигара нағзидам дига кас мара шод кард хиёлу май сарам ови ях рехтан мара тогзар бад марам дар дили мура киштам субҳон ту марди нахост панош ба худо чизе хостак ту карди бо бади чанқаву хостай сар куна мардамон оям дӯсташ медорам лек номуси марди нам